Ясмина, бубин чихел гамбургери калон. Аник ҳардуям рӯз сер мешавем. Бале, ман гушна будам. Ман ҳам. Ҳоси ист. Ман ҳам худам ҳайрон. Гамбургер ҳам тез аст, ҳам шур аст. Мо инҷо бошад пухту паз мекунем, ширинӣ мепазем. Бале. Инҷо аниқ чӣ гапе ҳаст? Ба фикри ду чӣ гап бошад? Намедонам. Шояд ягон кас гамбургерашро фаромӯш карда бошад. Намедонам. Шояд мо ба ягон ҷои дигар рафта бошем. Не, ин фикрат намешавад. Шояд касе барои мо дом гузошта бошад. Чӣ хел дом? Ба фикрам ин хел касе фаҳмидааст ки ишқи мо гурсна аст ва ин гамбургерро гузоштааст ки мо хӯрем ва он ҳамин хел моро дуҷида барад. Рост мегӯӣ Асал, хӯрдан дар кор нест. Инҷо аниқ чӣ гапе ҳаст, ҳа? Чӣ кор кунем Асал? Охир чӣ кор кунем? Ишкамам гурсна аст. Биё ин хел мекунам. Якум ту газ, баъд ман. Агар ту ҳичӣ нашудӣ, баъд ман мегузам. Мешавад? Не. Биё якум ту газ. Инҷо барномаи шумо аст охир ку. Не, якум ту газ? Не, якум ту. Не, ту. Не ту. Не, ту. Биё ҳардумон ҷамъия мегазем. Як, ду, се. Истед, духтаро, инҷо чӣ гап? Апа Нилуфар, биё бо ҳисоби се шумо ҳам мегазед. Чиро мегазем, Асал? Инро. Яъне ки гамбургерро. Ин гамбургер нест ку. Ин чист? Ин шакли гамбургер ҳаст, лекин мо бо ин тарз ширинӣ омода мекунем. Диди Ясмина, фикри ман дуруст будааст. касе бо мо дом гузоштааст. Вале охир мо гузруснаем. духтарҳо, ин як намуди ширинӣ аст. Ин аз холаб тайёр мешавад. Номаш макер мебошад. Муштариё ба мо супориш медиҳанд. Мо бошад ин навъи шириниро барои онҳо тайёр мекунем. Фаҳмом, вале инҳоро чашидан мумкин нест? Не, ин макет аст. Вале мо гурснаем. Бале. мо бошад ҳозир бо ҳамроҳии шумо духтарҳо як намуди ширинии хело ҳам болаззат тайёр мекунем. Фаромӯш накунем апа Нилуфар, ман бо ҳамроҳам дугонаамонро овардам. Мумкин аст? Албатта мумкин аст ки ман дидам. Номи дугонаат чист? Ясмина. Хело ҳам номи зебост. Офарин Ясмина. акнун мо бошад дар якҷоягӣ шурӯъ мекунем. Як намуд ширинии хело ҳам болаззатро тайёр мекунем. Меравем. шурӯъ мекунем. Баъд ба мо мумкин аст мо онро хӯрем? Албатта ки мумкин аст. Ясмина. Меравем. ана акнун шурӯъ мекунем. Шумо ба ҷойҳоятон гузаред. Асал. Сараввал мо аз чӣ шурӯъ мекунем Асал? Мо аз тухм. аз тухм ва аз ҳама муҳимаш сараввал мо аз дастпӯшакҳо. Ин барои Ясмина, ин барои Асал. Бара мо биё хело ҳам ҳаракат мекунем ва тез мехӯрем. Бале. Асал мо гуруснаем, магар дар барномаи шумо ягон чиз намедиҳад? Апаи Нилуфар, Ясмина мегӯяд ки мо гурусна ҳастем ва дар ҷои шумо меҳмононро зиёфат намекунанд? Албатта ки зиёфат мекунанд. Зиёфати мо ширинӣ аст. Лекин агар ҳозир ман ба шумо ширинӣ диҳам, баъд аз пухтан тайёр намудани ширинӣ дилатон намехоҳад дигар ширинӣ хӯрдан. барои ҳамин сараввал шириниро мепазем, баъд аз он мечашем. Мешавад Ясмина? Майл аст. эй духтарҳо, ана дидед мо аз пушти шумо бо тамошобинон салом карданро фаромӯш кардем. Салом тамошобини азиз. Чӣ тавре ки шумо медонед, ин барномаи Ширинак аст ва мо имрӯз меҳмон дорем. Салом тамошобинон ва ҳамсолони азиз. Ясмина ҳастам дар меҳмонии барномаи Ширинак. бале, мо дар барномаҳамон меҳмон дорем, вале ин маънои онро надорад ки мо ширинӣ пухтанро ба шумо нишон намедиҳем. Албатта дар чӣ ҳолате ки набошад, мо ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳем. Бале. акнун шурӯъ мекунем. Бале. барои мо сараввал тухмем.
кор мешавад. Хоб тамошобинони азиз, бо диққат бошед, зеро ҳар як ширинии омода кардаи мо бо муҳаббат тайёр мешавад. имрӯз мо тасмим гирифтем барои шумо як намуд шириниро тайёр кунем ки аз сафедаҳо бисёртар истифода мекунем. چی خیر؟ мо сараввал тухмро мешиканем, сафедаашро аз зардиаш ҷудо мекунем. барои мо 5 дона тухм лозим мешавад. اول نیلوفر бале, ولی من هم کنم албатта. аммо ман ба фикрам ки дастамро олуда кардам. ту метавонӣ тамошо кунӣ. баъд аз сафеда рост кардан метавонӣ барои ман кӯмак кунӣ. анакнун сафедаи мо 5 дона шуд. мо зардиашро ҷудо мекунем. апай Нилуфар, бале, инҳоро мо чӣ кор мекунем? инҳоро мо сараввал андоза мекунем то чанд барои мо лозим аст. اپای نیلوفر به ما چقدر لازم؟ барои мо 200 грамм сафеда лозим мешавад, вале سفیده каме ҳам бошад намерасад. барои ҳамин боз мо як тухми дигарро мешиканем ва зардиашро аз сафедааш ҷудо мекунем. ما با ترازو چه نمیکنیم؟ мешавад бо тарозу ҳам чен кунем, аммо дар шароити хона ин гуна ченкунакҳо зиёд ҳастанд. اگر زیادتر یا که کم باید چی؟ инҷо миқдораш навишта шудааст. 200 зиёдтар ояд нағз асту, аммо камтар наояд. نگفتید که شیرینی چی نام داره؟ як намуд шириние ки номаш киевский мебошад. ҳа, ман фаҳмида будам. яъне мазаашро медонӣ? Не, мазаашро начашидам. баъд аз омода кардан якҷоя мечашӣ. بله پس فکر من خیلی هم با لذت میاد барои мо 200 грамм сафеда 400 грамм шакар лозим мешавад. барои чӣ? чунки бояд сафедаи мо миқдори шакараш аз миқдори сафеда зиёд бошад. каме зиёд гирифтем. ана акнун 200 грамм сафеда 400 грамм бошад шакар. بله اینجا 400 کن бале. ана акнун онро мо дар дастгоҳи ладзананда лад мезанем. асал духтаро кифои аст. акнун шурӯъ мекунем. сафедии тухм омода шуд. ана албатта ки болазза аст. акнун мо аз тагаш каме чормағз мепошем. мо қолабро пешакӣ омода кардем ва дар дохилаш дуто аз коғазҳо гузоштем то ин ки сафеда начаспад. асал ясмина. ана акнун мо сафедаро дар қолаб мерезем. меандозем. албатта. ва ана ҳамин гуна тунук мекунем. ясмина, ту дар корҳои хона ба модарат ёрӣ мерасонӣ? бале, ман ба модарам ёрӣ мерасонам. ман духтари калони хона ҳастам. аҳсан. яъне ки аз удаи кори хона мебароям та? хоҳарамро нигоҳ мекунам, дегу табақ мешӯям, хонаҳоро ғун медорам ва модарам ҳамеша ба ман мегӯяд ки ту ба монанди дасти рости ман ҳастӣ. офарин. من هم دستی راستی اپای نیلوفر هستم ها албатта, ту аз куҷо фаҳмидӣ асал? آخر ما فقط به دستی راستمون همه چی رو میچشیم کن албатта ки. اپای نیلوفر من бале. هم در خونه به مادرم یاری میرسونم чӣ ба чӣ корҳояшро ёрӣ мерасонӣ? من یکی دگو طبق میشویم و مادرم خیلی هم یردم میدیم باز خونه ها رو میرویم باز حولی ها رو میرویم ман фаҳмидам ки дар ин ҷо духтараконе ки бо ман кор мекунанд, яъне ҳам асал, ҳам меҳмони барномамо хело ҳам духтаракони чолок буданд. яъне дар хонаашон ба модарҳояшон ёрӣ мерасонанду ин ҷо бошад ҳеҷ ёрӣ намекунанд ба ман. не ёрӣ медиҳем. офарин. اپا نیلوفر در آخر برنامه میبینید که ما با شما چقدر یوری میرسونیم майлаш мебинем. میبینیم мебинем.
апа Нилуфар, Ясмина духтари калони хона аст ва ман бошам духтари майдаи хона. лекин аз ин бармеяд ки ҳар дуятон ба корҳои модаратон дар хона ёрӣ мерасониданд. бале. Офарин. Сафедаро мо дар қолаб тунук кардем ва ба аз зер ва болояш каме чормағз пошидем. Акнун мо онро дар муддати 50 дақиқа дар тафтон дар дараҷаи 180 ё 160 градус мемонем. Инак бинандагони азиз, сафедаи тухми мо тайёр шуд. Акнун мехӯрем? Не, ҳоло намехӯрем. Акнун мо бошад шурӯъ мекунем ба бисквитро ба ду қисм ҷудо кардан. То замоне ки мо бисквитро ҷудо мекунем, сафедаи мо камтар хунук мешавад. Баъд мехӯрем, ҳа? Бале. Магар дар гармиаш бомаззатар нест? Дар гармиаш бомаззатар аст, аммо мо онро тоқа намехӯрем касал. Барои ҳамин мо бояд аз он як ширинии хело ҳам зебо ва болаззат омода кунем. Сараввал мо бисквитамонро аз коғазаш ҷудо мекунем. тарзи тайёр кардани бисквитро аллакай мо дар барномаҳои гузашта ба шумо нишон додем. Анакнун мо бисквитамонро ба 3 қисм ҷудо мекунем. Агар ки шумо фаромӯш карда бошед, беҳтар аст ман мегӯям. Тухм, шакар, орд ва маводи коодкунанда. Қисми болояш барои мо лозим намешавад. Магар барои омода кардани шиноҳо ба мо 3 қисм даркор намешуд? Албатта ки барои мо 3 қисм лозим буд, аммо мо қисми сеюмро аз сафеда мекунем. Ман ҳайронам, ин ширинӣ бомазза мешуда бошад? Албатта бомазза мешавад. Чунки мо 3 нафар кӯшиш кардем дар ин ширинӣ саҳми худро гузоштем, албатта ки болаззат мешавад, бале? Апа Нилуфар, чаро Ясмина ба мо ёрдам надод? Чунки Ясмина имрӯз тасмим гирифт меҳмони барномаи мо шавад. Ин тавр бошад, Ясмина ақаллан ба мо як шеър хонед? Майл аст. Мама спит, она устала, но и я играть не стала. Я волчками завожу, а усилась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой, а по маминой подушке очень крадется золотой. И сказала я бучу, я тоже двигаться хочу. Я бы много бы хотела звук читать и мяч качать. Я бы песенку пропела, я бы могла похохотать. Да малого я чего хочу, но мама спит, а я молчу. Волк смеянулся по стене, а потом сказал ко мне ничего, шепнул он будто. Посидим и в тишине. Офарин, аҳсан. Хело шеъри зебо, ҳа? Ин шеърро бо ҳамроҳи ки аҷод кардӣ? Бо ҳамроҳи модар падарам. Офарин. Дар бораи падар чӣ ту шеър аҷод накардӣ? Ҳозир мехунам. Этот пальчик папочка, этот пальчик мамочка, этот пальчик буду я, этот всё моя семья. Офарин. Дидӣ дар бораи падараш низ шеър медонистааст. яъне ту ҳамаи оилаатонро дӯст медорӣ? боз мехоҳам барои бибиям як шеър хунам. хон. Ходит наша бабушка, палочка стучат. Говорю я бабушке, вызови врача, будешь ты в лекарство, будешь ты здорова. Если будет горько, ну что же тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач. Мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что же тут такого? Это так легко. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара, просто очень старая. Волосы седые, где-то потеряла я годы молодые, где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокою, за водой глубокою. Как туда добраться?
людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место. Я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые, я твои найду. офарин, аҳсан. Анакнун мо қисми болояшро бо крем маҳкам мекунем. بعد میخوریم ها؟ баъд мо онро ба қисмҳо ҷудо мекунем. анакнун мо ширинӣ омода кардаамонро ба қисмҳо ҷудо мекунем. барои ман оби гарм ва корд лозим мешавад. каме эҳтиёт бошед. аввал қисмҳои зиёдатиашро мегирем. баъд аз он ба қисм ҷудо мекунем. Апай Нилуфар, барои чӣ шумо корчаро дар об пур мекунед? чунки буриши нағз ба мо медиҳад. оби мо гарм аст, мо метавонем шириниамонро ба қисмҳо нағз ҷудо кунем. یعنی این خیلی ها هم زیبا میبرد هم باریک. не борик буриданаш вобаста ба худи мост. аммо тарзи яъне ки бо зебо мебурад ва қисмҳоро бо ҳамдигар намечаспонад. ولی شما در برنامه گذاشته گفتم دید کو. дар барномаи гузашта ҳамин тавр гуфта будам ки мо он ба хотири он тавр мекунем ки зебо бурида тавонем. ولی درست میگوید من در خونم با کردی عادی و در آب گرم تر نمیکنیم شیرینی ما کمتر ویران میشود. албатта ки ширинӣ вайрон мешавад вақте дар оби гармтар накардем. намуди нағз намедиҳад ба мо. анакнун мо онро ба паднос мегирем. در پدناس میگیریم Дар паднос мегирем. و من باشم انمی سه قسم رو میخورم. пеш аз он ки мо дар паднос бигирем мо каме бо чормағз оро медиҳем. ممکن است ما هم کنیم؟ албатта. мо онҳоро акнун ба паднос мечинем. یاسمینه علاقه مشق کرده شده است که چی خیلی شیرینی رو میخورن ها؟ ана акнун духтаро мо шурӯъ мекунем ба чашидани шириниамон. шумо розӣ? بله. ясмина марҳамат. یاسمینه با حساب سه میچشیم. Як, دو، سه. аллакай ясмина чашид бо мазза. бо мазза ба ту писанд омад? дар барномаи оянда боз меоӣ? асал ба ту чӣ? بازه. болаззат? ایستو یاسمینه برای چی اکای نیلوفر خودشون نچشیدن و ما رو مجبور کردن که چشیم. чунки ман ҳар рӯз аз ин гуна шириниҳо мечашам. барои ҳамин ман ба шумо пешниҳод кардам. ها نه. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид шудед, мо дар муддати кӯтоҳ як ширинӣ бо лаззат ки номаш кирски мебошад ба шумо омода карда пешниҳод кардем. ما باشیم با مهمانی برنامه همون یاسمینه اون رو چشیدیم. بله. یاسمینه تو در آخر برنامه با تماشا دیدن یکم چیز گفتن نمیخوایی؟ از این شیرینی ها آماده کنید. اینها خیلی بامزه بود است. خیر. ясмина ту аллакай хайру хуш кардӣ. ҳоло мо хайру хуш мекунем камтар пас. تماشا دیدن عزیز بینه چقدر زیبا و بالذات است و البته باوری داریم که به شما پسند آمد. ва мо боварӣ дорем ки дар шароити хона метавонед ин гуна шириниҳоро омода карда акс гирифта ба сомонаи мо равон кунед. با سامانه اینستاگرام ما شیرینک.tj. агар дар шароити хона омода карда натавонед метавонед ба ширкати қаннодии шоколадӣ занг зада дархост кунед. و ما در کوتاه‌ترین مدت آن رو به شما دسترس میکنیم. ин ҷо бошад мо бо шумо хайру хуш мекунем. خود و نزدیکانتون را احتیاط کنید. خیر.